Салом, бинандагони азиз. Шумо барномаи хабарӣ ва таҳлили ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред. Имрӯз 27 октябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем кард. Аз 7 ба 10 сомонӣ ҷаҳиши қимати маводи сӯхт дар Тоҷикистон акнун ба ҷайби мусофирон зарба мезанад. Оғози 80-70 мегӯянд, на як ду соат мо ҳам ҷажда дорем. Мехоҳем, ки арзон кунанд, ҳамин одамона ба ҳазур биранд диҳанд. Талошҳо барои ҳифзи қурби рубли русӣ. Владимир Путин қарори нав қабул кард. Бонки марказии Русия меъёри бозтамвилро боло бурд. Роҳҳои бечароғак ва хатарноки Кӯлоб. Сокинон мегӯянд, ки ҳангоми рафту омад ба мушкил рӯбарӯ мешаванд. Бояд светофорҳо кор кунанд, ҳама тарафа кор кунанд, ки як мошин беста, як мусофир бизгара барава, як кампир бизгара барава. Баъди беш аз 2 моҳи болоравии беисти нархи гази моеъ дар Тоҷикистон, паёмадҳои он аллакай ба зиндагии сокинон эҳсос мешавад. Ронандагони мусофиркашҳо нархи роҳкироро ба маротиб боло бурдаанд. Чунин вазъият на танҳо ба мусофиркашҳо аз самти Душанбе ба дигар минтақаҳо, балки ба таксиҳои дохили пойтахт низ таъсир гузоштааст. Идома дар гузориши Алишер Зарифӣ ва Барод Юсуфӣ. Дар пайи қимат шудани маводи сӯхт, махсусан гази моеъ, роҳкиро дар самти ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон афзоиш ёфтааст. Сайрамбӣ Гулмирзоева бештар аз 2 соат аст, ки мунтазири мусофирбарест, ки арзонтар то шаҳри Кӯлоб равад. 50-60 мерафтем. Оғози 80-70 мегӯянд, на як ду соат мо ҳам ҷажда дорем. Мехоҳем, ки арзон кунанд, ҳамин одамона ба ҳазур биранд диҳанд. Мо ҳамира мехоҳем. Дар истгоҳи мусофирбарҳои хусусии самти Кӯлоб ва Рашт шумораи мошинҳо ва мусофирон хеле кам ба назар мерасид. Аксари мусофирон намехоҳанд безарурат бо нархи гарон ба сафари минтақаҳо бароянд. Ронандаҳо шикоят мекарданд, ки 1 литр гази моеъ то 8 сомонӣ боло рафтааст ва аксари онҳо мегӯянд, беболо бурдани роҳкиро фоида ба даст намеоранд. Ҳамон 80-100 ғар мерафтем, ҳозирам ҳамон рафтаистем. Меянд, мега нархшу мега қиматай. Худ даморам туғри намегира. Ҳамин 4 касе мегирем, меем, ҳамин 80 320 мешавам, қариб 300 сум мерезем. Вайша мехӯрем, местем инҷа. Охо бо нарха баланд менӣ, мардум бо сур намеша. Барои қар таксиҳо намеянд дигар. Ширкатҳои хадамоти таксӣ ҳоло нархи роҳкироро боло набурданд, аммо таксиҳои хусусӣ, махсусан таксиҳои маъруф ба 7 сомонӣ, акнун нархро барои як нафар то 10 сомонӣ боло бурдаанд. Уже муддати як ҳафта мешавад, ки мисол ба 10 сомон шудааст. Аз сабабе ки нархи сӯзишворӣ баланд шудааст, ба ҳамин сабаб ҳаминоам камтар қимат карданд нархро. Албатта, зарар ба кисаи ҳар як шаҳрванди оддӣ ҳаст, барое ки чӣ қадар нархи сӯзишворӣ баланд шид, мисол нарха боло кардан, баъд нархи сӯзишворӣ ки паст шид, нарх ҳамон хеле истод. Намедонам барои чӣ ин хел мекунанд, ҳамеша ҳайрон мешавад, рости гап. Тақрибан 2 моҳ пеш нархи 1 литр гази моеъ 3 сомониву 70 дирам то 4 сомонӣ буд. Баъдан нарх бо шиддат боло рафт ва ҳоло дар бархе нуқтаҳои сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе 1 литр гази моеъ то 8 сомониву 20 дирам фурӯхта мешавад. Илова ба ин, худи газ камчин шудааст. Қаблан намояндагони хадамоти зиддиинҳисории Тоҷикистон гарон шудани гази моеъро падидаи муваққатӣ номида, бидуни шарҳи бештар гуфта буданд, ки он ба шароити воридот аз Қазоқистон бастагӣ дорад. Бахши калони гази моеъ ба Тоҷикистон аз Қазоқистон меояд. Дар Тоҷикистон 14 ширкат ба интиқоли гази моеъ машғуланд, асосан аз Қазоқистону Русия. Арзиши рубли русӣ дар баробари доллари амрикоӣ рӯзи ҷумъа андаке боло рафт, чун Бонки марказии Русия барои ҳифзи қурби он рӯзи 27 октябр меъёри бозтамвилро аз 13 ба 15% баланд бурд. Азбаски муҳоҷирони зиёди тоҷик дар Русия кор мекунанд, болову поинравии нархи рубл ҳамеша барои онҳо як хабари муҳим аст. Рӯзи ҷумъа 1 доллари амрикоӣ дар ивази тақрибан 94 рубл фурӯхта мешуд. Дар ним соли гузашта арзиши 1 доллар аз 100 рубл ҳам болотар буд. Яке аз сабабҳои ҷон гирифтани рубли русӣ дар баробари доллари амрикоӣ ва ҳамсомонӣ қарори тозаи раиси ҷумҳур Владимир Путин аст, ки ба ширкатҳо амр дод пули нақди хориҷиро барои тақвияти захираҳои арзиву молии Русия дар дохили кишвар бифурӯшанд. Интизор меравад, ин қарор то ҳадде устувории рублро таъмин кунад. Дар Тоҷикистон бошад, Бонки миллӣ имрӯз расман қимати 1000 рублро 117 сомониву 10 дирам муқаррар кардааст. Ёдовар мешавем, ки арзиши пули русӣ дар бонкҳои тиҷоратӣ метавонад баландтар ё пасттар аз ин нарх бошад. Дӯстони меҳрубон, ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба як эълон. Аз 30 октябри имсол бо сабаби гузаштан ба вақти зимистона соати пахши барномаи Ахбори Озодӣ дар Тоҷикистон ва Москав тағйир меёбад. Яъне аз рӯзи душанбе ҳафтаи оянда барномаи мо соати 19 ба вақти Душанбе ва соати 17 ба вақти Москав тақдиматон мегардад. Бехабар намонед ва лутфан ба дӯстонатон ҳам бирасонед. Ман барномаро идома медиҳам. Баъди амалиёти низомии Озарбойҷон дар Қарабоғи кӯҳӣ, ки моҳи гузашта сурат гирифт, даҳҳо ҳазор сокинони арманитабор аз он ҷо кӯч бастанд. Дар айни замон дубора ба зери назорати Озарбойҷон гузаштани ин ҷумҳурии худхонда бархе аз собиқ бошандагонашро, ки 13 сола пеш маҷбур шуданд ин сарзаминро тарк кунанд, барои бозгашт умедвор намудааст. Дар бораи яке аз онҳо ҳамкорам Зарангези Наврӯзшо дар гузоришаш нақл мекунад. Нуриддин Гулиев, деҳқони 94-солаи озарӣ, баъд аз 30 соли фироқ орзуи бозгашт ба зодгоҳаш, яъне Наринклари Қарабоғи кӯҳиро дорад. Озарбойҷон дар натиҷаи як амалиёт моҳи сентябр ин минтақаи ҷудоихоҳро бозпас гирифт. Гулиев умед дорад, ки акнун бо тағйири ҳукумат метавонад ба хонаи худ баргардад. Имрӯз агар тавонам ба он деҳа баргардам, ман тамоми он ҷоро як як давр мезанам, ҳар як пайроҳашро қадам мезанам. Барои Қарабоғи кӯҳӣ миёни Озарбойҷону Арманистон даргириҳои хунине рух додааст. Зимни яке аз ин муноқишаҳо соли 1993 Нуриддин Гулиев аз хонаву зодгоҳаш ронда шуд. Онҳо ҳамаи моро ба водиҳо ронданд. Тамоми чизу чораи мо он ҷо монд. Арманҳо моро иҳота карданд. Мо роҳи ҳайкариро пеш гирифтем. Пас аз чанд даҳсолаи ҷангҳо моҳи сентябри имсол нирӯҳои армантабори ҷудоихоҳ ба Боку таслим шуданд. Ин эҳсосу хотираҳои кӯҳнаро рӯ овард. Ман ба замини бобоии худ ба Оқдара, ба деҳаамон Наринклар меравам. Он ҷо зиндагӣ мекунам. Бигзор дар хайма ҳам бошад. Ин беҳтар аз зиндагӣ дар ин ҷо аст. Мору каждуму магас, мо ҳама чиро дар ин ҷо дидем. Бигзор сулҳ бошад, то мо тавонем бо арманҳо мисли дӯст якҷо нишинем. Баробари зери назорати Озарбойҷон гузаштани Қарабоғи кӯҳӣ беш аз 100 ҳазор армантабори он маҷбур шуданд аз ин қаламрав кӯч банданд. Ман мехоҳам, ки тамоми ҷаҳон муттаҳид бошад, ҳама зиндагии осоишта дошта бошад. Чаро бояд биҷангем? Хайр чӣ, агар онҳо арманиянд? Чаро бояд хунрезӣ шавад? Онҳо ҳам инсонанд. Мо фашист нестем. Мо хунрезиро намехоҳем. Мо сулҳ мехоҳем. Арманистон ва Озарбойҷон ба гуфтушунид нишастанд. Сарвазири Арманистон гуфт, омода аст то охири сол созишномаи сулҳро имзо кунад. Дӯстони азиз, дар ин фурсати Ахбори Озодӣ порчае аз барномаи Гапи Озодро мебинем, ки ин ҳафта дар он роҷеъ ба ақидаву назари ҷавонони тоҷик дар бораи ҷанги байни Ҳамосу Исроил баҳс шуд. Суол ҳам ин аст, ки чаро онҳо дар бораи ҳодисаҳои берун баҳс мекунанд, вале доир ба таҳаввулоти дохилӣ хомӯшанд. Сабаб тарс аст ё ҷавонони тоҷик сиёсӣ нестанд? Ҷомеаи мо, ҷавонони мо воқеан ҳам сиёсатзада нестанд, дин задаанд бештар. Ва назари ман чунин аст, ки яъне ки мушкили ҷиддиро шояд намебинанд. Ба ҳар сурат Тоҷикистон яке аз амнтарин кишвари дунёст. Ҳар кас ки мехоҳад дар дохил кор мекунад, ҳар кас ки мехоҳад ба хориҷ меравад. Чаро ангеза кунанд ин ҷавонон? Ташаккур. Муҳаммадҷон Кабирӣ, шумо ба ҳамин суоли мо чӣ назар доред? Марҳама. Чаро ҷавонони тоҷик ба масоиле ки марбут ба худшон ҳаст вокуниш намекунанд, аммо дар масъалаҳое ки берунтар ҳаст? Ба назари ман ҷавонони Тоҷикистон дӯст доранд ҳам дар масъалаҳои дохилӣ фаъол бошанд ва ҳам дар масъалаҳои берун аз Тоҷикистон. Аммо ба унвони мо инсонҳо як тааллуқоте дорем. Ин тааллуқот фарҳангӣ ҳаст, динӣ ҳаст, инсонӣ ҳаст, аз ҳама болотар. Ва ба унвони як инсон наметавонад вақте мебинад як ноадолатӣ, як қатл, як куштор сурат мегирад, як ваҳшоният бетафовут бошад, новобаста ин ки ин он тарафи қурбонӣ кӣ ҳаст. Аммо чаро ҷавонони Тоҷикистон дар масъалаҳои дохилӣ фаъол нестанд? Ба хотири тарс аз саркӯб, ба хотири хафақон. Масалан, шумо блогерҳои зиёдеро дидед, ки фаъол буданд дар масъалаҳои гузориш медоданд. Далер Шарипов, ки буданд, Саид Аминӣ, бачаҳои зиёде буданд, блогерони Бадахшон, ҳама инҳо боздошт шуданд ба хотире ки ҷомеаи Тоҷикистон, ҳукумати Тоҷикистон иҷоза намедиҳад ки мардум озодона суҳбат бикунанд. Абдуқодир гуфтанд ки ҷавонон дар дохили кишвар динзада ва шариатӣ бештар ҳастанд. Назари шумо ба ин нуктае ки Абдуқодир гуфтанд чи аст? Хуб, баҳси динзадагӣ ба назари ман ҷавонон на дастрасии озод ба арзишҳои динӣ доранд ва на ба арзишҳои фарҳангӣ. Расонаҳо ва ҳукумат ба ҷои инки биёяд мардумро дуруст тарбия кунад, шабу рӯз машғули рақсу суруду таронабозӣ ҳаст. Бинандагони гиромӣ, фаромӯш накунед, барномаи Гапи Озод якшанбе соати 13 ба вақти Душанбе ва соати 11 ба вақти Москав дар вебсайти озодӣ.орг ва ҳамин канали Озодӣ видео нашр мешавад. Рӯ меорем ба як мавзӯи дигар. Бино ба арқоми расмӣ, садамаҳои нақлиётӣ дар Тоҷикистон ба таври бесобиқа афзоиш ёфтаву ба гуфтаи мақомот рӯзе нест ки дар роҳҳои кишвар як нафар ҳалок нашавад. Аз ҷумла дар шаҳри Кӯлоб сокинон ҳар бор бо тарсу эҳтиёти зиёд аз роҳ мегузаранд, чун мегӯянд кор накардани чароғакҳои роҳ ва пок шудани хатҳои пиёдароҳ хатари зери мошин мондани онҳоро бештар мекунад. Маҳмудҷон Раҳматзода аз пайи таҳқиқи ҳамин мавзӯъ буд. Дар ин қисмати шаҳри Кӯлоб чароғаки роҳнамо фаъол нест. Касе чӣ гуна хоҳад, ҳамон гуна рафту омад мекунад. Аксари пиёдагардон бо мушкил роҳро убур мекунанд. Бобои ҳамроҳон аз ин роҳ бо тарс мегузарад. Ба нақли ӯ гоҳе то 15 дақиқа интизори каммошин шудани роҳ мемонад. Инами светофоро кор намекунад, бояд светофоро кор кунад, ҳама тарафа кор кунад ки як мошин беста, як мусофир бизгара барава, як кампир бизгара барава. Мумкин нест, одам ба рӯша меояд мошин. Мушкили дигаре ки ҳоло дар роҳҳои Кӯлоб дида мешавад, набуди хатҳои тақсими роҳ аст. Дар ин ҷо бояд хати пиёдароҳ бошад, аммо ранги ин хат кайҳо рафтааст. Ба гуфтаи сокинон, набуди хатҳои пиёдароҳ боиси нақси қоидаҳои роҳ аз сӯи ронандаҳо мешавад. Ҳоло ин мошинҳо рӯи хати кӯршудаи пиёдароҳ қарор доранд. Сокинон мегӯянд ки пеш аз сафари президент ба Кӯлоб роҳҳои минтақаҳое ки аз он президент гузар мекард таъмир кардаанд. Вақте ки президент муҳтарам ҷаноби олӣ ба шаҳри Кӯлоб ва ба дигар ноҳияҳо сафар мекунанд, ҳамон ҷое ки муҳтарам президент меравад, ҳамонҷоро дарав ремонт мекунанд, сафед мекунанд, дигар ҷоҳо ҳамон хел таъмирталаб ва бигузор ҳамаи ҷоҳо ҳамон хел таъмир шаванд. Ҳоло дар ҳамаи роҳҳои марказии шаҳр чароғакҳо насб карда шудааст. Аммо сокинон мегӯянд ки аксари чароғакҳои шаҳр фаъол нестанд. Чароғакҳои чаҳорроҳҳои шабакаи барқ муддатест аз фаъолият боз мондааст. Чароғаки назди бемористон ва бозори Сомонӣ низ фаъол нест. Вале ҳукумати шаҳр гуфт ки 8 чароғаки насб кардааш фаъоланд. Ози мо зиёдаи 8 чароғакҳо иваз кардем, чароғакҳои замонавӣ, рақамӣ. Хоб, бо ният дорем ки бо дар 4 гӯшаи шаҳр ҳаминҳоро бо васл кунем. Барои танзими ҳаракати нақлиёт кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ даст ба кор шудаанд. Аммо ин танзим дар ҳамаи минтақаҳои шаҳр дида намешавад. Дар ин минтақаи шаҳри Кӯлоб ки яке аз минтақаҳои серодам ва сермошин ба ҳисоб меравад, на чароғаки раҳнамо фаъол аст, на пиёдароҳ дида мешавад. Сокинон мегӯянд ки чунин ҳол онҳоро ҳангоми рафтуомад ба мушкил мувоҷеҳ кардааст. Бархе чароғакҳои насбшуда зери дарахтон мондаанд. Ронандагон мегӯянд онҳо наметавонанд фаъол будан ё набудани чароғакро бубинанд. Яке аз ин гуна чароғакҳо дар кӯчаи Даминзода қарор дорад. Кӯлоб сеюмин шаҳри бузурги Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ҳоло бархе чароғакҳои ин шаҳр ба таъмир ниёз доранд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Ин гузориши охирини имрӯз буд. Бинандагони азиз, ташаккур ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Нашри навбатии Ахбори Озодӣ ба поён расид. Чун ҳамеша хабарҳои аз ин бештарро шумо пайваста метавонед аз сомонаи Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо кунед. Барои ҳамаи шумо азизон дар 2 рӯзи оянда истироҳати бо фароғат мехоҳем. Худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдор.